аввалан ки бояд ҳар як шаҳрванде ки як ҷумҳурӣ ай давлати худ ба давлати дигар яъне пешаи ҳама иҷроат мекунад ки меравад, пешаи ҳама бояд яъне қонуну қоидае ки ҳамон давлат пешниҳод кардааст дорад, бояд онҳоро аввалан риоя кунад ва баъдан бошад яъне ахлоқи ҳамида дошта бошад. Ҳар як шаҳрванд бояд этикаи амин вай худро дошта бошад, яъне либоспӯшии худро дошта бошад ва бояд барои ин ҳам яъне диққати ҷиддӣ диҳанд. албатта ино ҳам бештари ҷавонон риоя намекунанд. ба фикри ман аввалин дараҷа бояд сатҳи забономӯзишон баландтар бошад. донистани забон худ як маърифата нишон медиҳад, дар хориҷа бошад, на танҳо дар куҷое набошад. агар ба фикри ман забони русӣ хуб омӯхта мешуд, яки умуман шаҳрвандон хуб медонистанд забони русиро, дар он ҷо ба фикри ман хубтар мешуд. Я живу уже в Санкт-Петербурге 17 лет, сама я родилась здесь, в Таджикистане. И могу сказать, что я очень горжусь нашими соотечественниками, которые живут там. Многие получают хорошее образование, ведут себя правильно, поэтому особо замечаний не могу сделать. Вот, например, они должны вести себя каким образом? Прежде всего, они должны документально все сделать в порядке, да? То есть оформиться документально, платить налоги как следует. Вот. И как еще? Общаться между собой, культурный уровень поднимать, чтобы российские граждане знали, что Таджикистан — это не только люди, которые приходят черную работу делать, это образованные люди, которые очень любят общаться между собой. Ростигаб дар метроҳо ҳам мебинӣ бо либосҳои корӣ, бо риши баланд. Албатта мисол чӣ аллакай қадру қимати мо тоҷикон маданияти моро нишон медиҳад. Аз рӯи вай мисол тарзи либоспӯшӣ, тарзи мисол риши баланд бо либосҳои мисол дилнописанд вайҳо ки гаштанд, албатта чӣ вайҳо фикр мекунанд аллакай бо чӣ хел гӯем фикр мекунанд ки инҳо ҳам дар ҳамун давлати худашон дар ҳақиқатан ҳами хел рафтору ҳами хел кирдору ҳами хел роҳу равиши зиндагишон будааст. тарзи рафтори чи русияро намедонанд, баъзешон риш мемонанд, баъзешон ностуф мекунанд дар кӯчаҳо, баъзешон дар ҷояи ҷамъиятӣ сигор мекашанд, телефон қати баланд гап мезананд. мо ба ҳамаи бародароне ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд дар дигар мамлакатҳо, давлатҳо, пеш аз ҳама хоҳиши онро дорем ки маърифату хулқи болои инсонии миллати тоҷикро дар онҳо таҷассум диҳанд, нишон диҳанд ки миллати мо чӣ дараҷа то чӣ дараҷа пеш аз ҳама хулқу одоби ҳамида доранд. пеш аз ҳама ман хоҳиш доштам ки ҳамин писарбачаҳои тоҷикистонии мо дар он ҷо якдигарро аввалан ҳурмат кунанд, эҳтиром кунанд. хубтар мешуд ки дигар миллатҳо, дигар одамҳо баъд нисбати инҳо ҳам эҳтиром дошта бошанд.